Ҷавонои азиз, касоне нидои мана мешнаве, ҳолиам фурсат аст, ҳолиам даҳани дари тавба кушода аст, ба сӯи Худо баргардед. Нагӯ фардо, ки фардаҳо гумон аст, нагӯ фардо, ки фардаҳо гумон аст, нафас чун тирҳо андар камон аст, садоҳои камонҳо ҳасту бо тир, зи гӯри бесадоён ибратгир. Азизони ман, имрӯзу фардо нагӯед. Касоне ки имрӯзу фардо гуфтанд, ҳалок шудагӣ ҳастанд. Тавбаро фардо гузорӣ, умри фардоро ки дид? Ба ёди Худо бошед, зеро ин марг аст. Чашад ҳар нафс охир шарбати марг. Ҳама нафс чашандаи марг аст. И аз марг халосӣ нест. Эй Абдураҳмон, аз Худо тарс. Худованд ғафуру раҳим аст, Худованд қаҳҳору ҷаббор аст. Ҳамеша ба ёди Худо бош. Саркашоне ки ҳаме карданд даъвои манӣ, саркашоне ки ҳаме карданд даъвои манӣ, дидамаш дар мулки хомӯшон, ки мушти хок шуд. Куҷо шудам? Аз Худо тарсид. И Парвардигар аст, ки ризқу рӯзи моро метиҳад. Алҳол мо дар инҷа нишаста ҳастем, ин неъматҳои Аллоҳ аст. Валлоҳи, қасам ба Худо, фарда рӯзи қиёмат аз инҳо пурсида мешавад. Эй бандаи ман, ман туро ба дунё офаридум, сурати зебо додум, пеш аз баромадан дар пистони модар ризқи туро тайёр кардум, туро ба осонӣ баровардум. Эй, чӣ надоштӣ? Чашмони бино надоштӣ, забони гӯё надоштӣ, гӯшат ношунава буд, паҳат ҳаракат намекард. Дар як муддати кӯтоҳ бузург шудӣ, соҳиби сарвату давлат шудӣ, соҳиби хонаву мошин, соҳиби сарват шудӣ. Э банда, яқин дор, вақте ки ман туро умр додуму 40 солу 50 сол неъматҳои мана истифода бурдӣ, мана фаромӯш кардӣ, барои аз оташи дӯзах наҷот додани худ бори ҳам ибодат накардӣ, бозгашти ту ба сӯи ман аст. Алҳоли марг қомати туро мешканад. Рӯзи қиёмат, ки рӯзи ҳисобу китоб аст, рӯзе ки ягон кас барои ту ёрдам намекунад ва аз ягон кас ёрдам талабида намешавад, дар он рӯз ман туро фаромӯш мекунам. Ай бар ҳоли мо, ай бар ҳоли мо! Бандае ки Парвардигаре ки моро ризқу рӯзӣ додааст, имрӯз мо Парвардигарро фаромӯш мекунем. Бояд ҳамеша ба ёди Худо бошему Чӣ шуд, дар охири гаштем? Парвардигара ризқоша хӯрдаю аз ёди